маркази дилхушии абрикол бахшида ба омадомади наврӯзи оламафрӯз санаи 20 март соати 21:00 шоу консерт бо иштироки сарояндагони тоҷик баргузор мекунад шаҳриёр давлатов. ҳанӯзам интизор ҳастам ки ёрам гаштаме ои шудам девона чун маҷнун зиёҳу сӯзи танҳоӣ. зубайдуллои саидшоҳ шиштаи лаби шаршара кавги масиданғара нигоҳи чашми масташ дили мара мебарад нигоҳи чашми масташ дили мара мебарад. наимҷони сайдалӣ сайре ба боғат кунам о кавги мастиданғара гуфтум ки ромад кунам о оҳуи масти дара ҳар нигаҳа дилфиреб холи лабонат базеб. дон жуан Я девона арӯс ёфтаю мане девона хадавоя ҳасани чила Yar омадай аз раҳи дур чикор кунам дилак мабур мурғи саҳар шави ту кур. ва инчунин парвина оғози консерт соати 21:00 телефонҳо барои тамос 934 27 27 26 903 22 22 47 шитобед то дер намонед.